расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни Роб Фон бо рекорди 27 ва Дэвисон Фигередо бо рекорди 21-3 рӯзи 2 декабр дар турнири UFC Fight Night. расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни чорум рақами рейтинг Ҷаред Канонир бо рекорди 17-6 ва ҳафтум рақами рейтинг Роман Долидзе бо рекорди 12-2 рӯзи 2 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият дорем ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунен. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахша. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. чанд соат пеш турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни шашум рақами рейтинг Рафаэл Физиев ва ҳафтум рақами рейтинг Матеуш Гамрот шуд. ин муҳориба аз 5 раунд иборат буд, аммо дар дуюм раунд ба анҷом расид. дар дуюм раунд Рафаэл Физиев дар вақти зарба задан осеб гирифта ба замин афтид. Матеуш боша ба ӯ якчанд зарба зад то ин ки довар муҳорибаро манъ кунад. ҳамин тариқ дар ин муҳориба Матеуш Гамрот бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард ва баъди муҳориба гуфт ки зидди Чарлз Оливера ҷангидан мехоҳад. ма ба худ боварӣ дорам. ма дар чандин турнирҳо оид ба ҷуҷитсо ғолиб шудагиам ва ма худро дар муҳориба зидди Чарлз Оливера санҷидан мехоҳам, чунки Оливера дар замин аз ҳама ҷангвари хатарноктарин аст. рақиби пешинаи ман. ҳар дафъа вақте ки ман ӯро меафтондам ӯ ба пой мехест. барои ҳамин дар муҳорибаи навбатии худ ман ҷуҷитсои худро нишон додан мехоҳам ва ман фикр мекунам ки Оливера барои ман ягона рақибе мешавад ки аз муҳориба дар замин наметарсад. ман медонам ки моҳи оянда ӯ зидди чемпион меҷангад. прогнози ман дар ин муҳориба ба монанди пешина аст. ислам камарбанди худро ҳимоя мекунад. лекин новобаста аз натиҷаи муҳорибаи онҳо, ман соли оянда зидди Чарлз Оливера ҷангидан мехостум. моҳи март, апрел ё май барои ман фарқ надорад, гуфтааст Гамрот. дӯстон, муҳорибаи пурраи Матеуш Гамрот зидди Рафаэл Физиев ва дигар муҳорибаҳои турнири имшабаро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонен. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. тобоби ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки рақиби навбатии ӯ аз топ 5 мешавад. биёин суханҳои Царукянро гӯш мекунем. рақиби навбатии ман аз топ 5 мешавад. айни замон ман номи ӯро гуфта наметонам, аммо номи рақиб ва саҳнаи муҳориба аллакай таъин шудааст. яъне ман саҳна ва номи рақиби худро медонам, аммо худи ҳозир ба шумо гуфта наметавонам ки рақиби ман кист. ҳамин қадар гуфта метавонам ки ӯ аз топ 5 аст, гуфтааст Царукян. ва дӯстон, аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Арман Царукян Бенил Дариюш шуда метавонад ва муҳорибаи онҳо дар турнири UFC 295 ё ин ки дар турнири UFC 296 баргузор мегардад. ҳозирачда дӯстон, ин танҳо овозаҳо аст. ҳоло ташкилот ин чизро расман эълон кардагӣ нестанд. барои ҳамин интизори хабарҳои нав мешавем. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузашта медонед, довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Колби Ковингтон ба Ислам Махаҷев визв дода гуфт ки айни замон дар вазни нимёна ягон довталаби арзанда нест ва баъди шикаст додани Леон Эдвардс ӯ зидди Ислам Махачев камарбанди худро ҳимоя кардан мехоҳад ва Ковингтон гуфт ки танҳо Махачевро арзандаи муҳорибаи унвонӣ дар вазни худ мебинад. ҳамчунин Колби Ковингтон қайд кард ки Махачев ва роҳбарони UFC оиди ин корҳо маслиҳат карда истодаанд ва Колби илова карда гуфт ки акнун интизор мешавем ва мебинем ки Махачев дар суханҳои худ меистад ё не. ва шаби гузашта Ислам Махачев дар ин суханҳои Ковингтон ҷавоб дод ва ҷавоби Махачев хеле кӯтоҳ буд. ислам дар саҳифаи твиттери худ ин суханҳои Ковингтонро ба қайд гирифта пулҳои осон навишт ва ҳамин гуна фаҳмонда дод ки муҳориба зидди Ковингтон барои ӯ осон аст.
ва дӯстон чӣ гуна ки мебинем акнун ин кор ва ин муҳориба ранги нав гирифт ва акнун танҳо интизор шудан дар кор ки муҳорибаҳои онҳо чӣ гуна мегузарад. Агар ҳар дуяш ғалаба ба даст биёранд, пас чунин муҳорибаро ташкил карда мешавад ва фикр мекунем ки муҳорибаи ин ду ҷанговар муҳорибаи хеле дурахшон хоҳад шуд. Дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад? Фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.